дуруд бинандаҳои азиз, барномаи аввали марҳилаи дуюм хеле хубу хотирмон гузашт ва ғайр аз оне ки тамошобинон дар шабакаҳои телевизионӣ ин барномаҳоро тамошо менамуданд, ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан YouTube зиёда аз 100 000 нафар ин барномаро тамошо намуданд. Албатта шумораи кам нест. Инак ман дар бораи барномаи дуюми дарёзмон ба шумо мухтасар маълумот медиҳам. Дар бахши ҳозирҷавобӣ ҳар як иштирокчӣ фаъол буд ва мехост ки ба суолҳое ки аз ҷониби ровии барнома мубориз ба онҳо пешниҳод карда буд зиракии худро аз даст надода, чусту чолокии худро нишон диҳанд ва посухи дуруст гардонанд ба он суолҳо. Ва аз байни ин иштирокчиён Дилноза Қурбонова, ки аз шаҳри Душанбе дар ин озмун ширкат меварзид, тавонист ки ба 6 суол посухи дуруст гардонад. аввалин рӯзномаи тоҷикӣ кадом сол нашр шудааст? 1912 Бухорои Шариф буд. дуруст! қаҳрамони асарҳои Крилов асосан ҳамонҳоянд. Киҳо ё чиҳо? Ҳайвонҳо. дуруст! бахши ҷасорат хеле бахши тарсовар, ҳаяҷоновар ва шавқовар. дар ин бахш ҳар як иштирокчӣ кӯшиш мекард ки аз дохили шиша тангаҳои тиллоиро ба даст биёрад. онҳо намехостанд ки тангаҳои тиллоиро аз даст диҳанд. зебосанамҳои мо дар баробари зебо буданд, хушсухан буданд, хушсимо буданд, ҳамзамон нотарсу далер ҳастанд. худашро ба як тараф гиред. ба як тараф гиред. як ду се беҳтарин. инак як ду инак ман медонед дартаги дасташа гуландомам гуландомам дилоромам дилоромам. дӯстони азиз, шумо ҳайрон нашавед, ман сароянда шудани нестам. танҳо он сурудеро замзама намудам ки Дилноза Ҷабборзода аз шаҳри Хуҷанд маҳз дар ана ҳамин суруд маҳорати рақскунии худро нишон дод ва ҳамаро дар ҳайрат гузошт. ва ҳамзамон аз шаҳри бостонии Панҷакен мамлакат чунон гӯшвораҳои зеборо омода намуд дар бахши озод ки ҳатто роҳбарияти Тоҷикристал тасмим гирифтанд ки мамлакатро ба Тоҷикристал ба кор даъват намоянд. گلندامم گلندامم دلارامم دلارامم تو صیادی دلم باشی بیماندامم نمارامم. манои меҳроҳое ки мебинед ҳамаш дастӣ сохта шудааст. як қисми ҳунари худамро ба назди шумо барам. боз фахриддини малик як савол дода истанд, мегӯяд мардонааш нестам ин либоса ё ин бахши намоиши либосҳои аврупоӣ. дар ин бахш Фарзона аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз байни дигар иштирокчиён ба куллӣ фарқ мекард. аз кадом ҷиҳат фарқ мекард? бо қомати расои худ, бо чашмони шаҳлои худ, бо гирсувони дарози худ, ҳатто бо анамун хандаи нозуконаи худ ба куллӣ фарқ мекард ва ҳатто гуфтам омадааст ки дар интихоби ҷавоҳирот низ ба хатоӣ роҳ надод, зеро ҷавоҳиротро мувофиқ ба анамун либоси худ дуруст интихоб кард. дӯстони азиз, ин ҷо расидем ба фарҷуми рӯзномаозмуни телевизионии Зебосанам 2019. хотиррасон менамоем ки сарпарасти кулли барнома таолори ҷавоҳироти Тоҷикристан мебошад. барномаи мазкурро метавонед рӯзи якшанбе тариқи телевизиони Шаҳнавоз тамошо намоед.